سلام دوستان عزیز، امیدوارم که همه شما خوب و تن صحت هستین. من امروز رفتم ایول بریز заказома گرفتم. من در اینجا یک سوتکای 1 لیتر برای جای کار شوهرم заказ کردم، بیوستال. بعد در اینجا برای کیکس پختن یک فرمچка заказ کردم. خیلی همش شده با نشانتون میتونم. بعد در اینجا одноразовый мешок кондитерский گرفتم، 100 табдай. Наира гирифтам, бад шпатель гирифтам. Ина хелиша надоштам, пластмассакоша доштам. Хадидам ки тортора хишру ба ҳамин оро дода чӣ кардан. Даравдам манам ҳавасам карда гирифтам. Баъд дар инҷа барои таи торт гирифтам. Дар дурунаш 5 та будааст. Ина мада маъқул буд ҳамин чиз. На ёфтам, гирифтам. Ина майра ай салафанаш буровардам. Хела чизи наст, мада маъқул шид. Материалшам наст, ина качествашам наст. ғавса как хай насиб боша бо ли месанҷем, кекс мепазем даин бо мебинем ку чӣ хеле ай. Ина баъд дар инҷа боша бо термосам кушодам. Дидам наст, ҳама чизаш ҳаст. Хай насиб боша ай пага шавҳарам дар ин чойи гармак мебаранд барои обедшона. Баъд хай ина ин чизо ҳамаш мада маъқул шид. Бисёр одамо дар таи ҳамон чиёшон описания ҳар гап менависанд ки мақсад чизои соз нест, хел нест. Хай шукронаи Аллоҳ кай харидам ҳамаи чизош наст омадагиай. Мада маъқулай беҳтарин чизо доранд. Ягон бор ягон дефект қатъӣ наёмадама. Хай ина ин буд имрӯза харидчаи ман аз Велберис. Дӯстон, бо як канали дигар ба шумо хостам тавсия диҳам. Номи канали Идодармон Илҳомиддин ТВ. Идодармон 3 канал дора. Ҳамаи каналош да сообществаш гирёнай. Метавона шуморо ҳаматона сообщество мона. Касе обуна шавад, дар таи комментариёш бинависен ки ай номи канали ман омаден. Ҳатман шуморо дастгирӣ мекунам. ҳамаи каналош сообщество дорад дӯстони азиз. Дар инҷа ина видеоҳо наворо ай Тоҷикистон. Баъд хай чӣ доранд, пранк доранд, эфирои чӣ доранд, беҳтарин зиқ намешен. биен ҳама каса бирен дастгирӣ кунед. баъд додар шуморам дастгирӣ мекунам. дар инҷа барои хӯроки шом камтарак казонкабоб кардам. видеои пурраша сёмка накардам, барое ки дар каналам ҳастай. Ман дорум ин видеои пурраша. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо видеома ман ба охир мерасонам. раҳмат ки бо мо буден, моро тамошо карден. раҳмат барои дастгириётон. аз ҳар яку яки шумо ман миннатдорам. аллоҳи меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. куҷоеда бошен, аллоҳ нигаҳбонтон боша. дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.